ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои гиромӣ, ҳазор раҳмат ба шумо ки доим канали маро дастгирӣ мекунед, комментария менависед. бисёр саволҳо доданд ки шумо ҳозир дар куҷо ҳастед, дӯзанда ҳастед. ман худо ба шукр ҳозир дӯзандаюне ки дар Тоҷикистон ҳастам. ҳозир Россия омадем барои документ кунӣ. ватсапи ман дар болои экран навистагӣ ҳозир фаберлик кор карда истодагам. занҳои азиз, касе мехоҳад манами фаберлик медароитон гугл базада ҳамин рақамҳои ман қати агар регистратсия кунетон рост пушти ман ба регистратсия мешаветон. касе мехоҳад марҳамат ҳамкорӣ мекунем. занҳои азиз, кори беҳтарин дар хона нишаста дар назди фарзандон бо воситаи интернет, ҳамин телефон интернет дошта бошед, кор карда метавонед. группа дорем дар ватсап, дар группа қӯш мекунем, бо ватсап ҳам ба телефон кунед мефаҳмонам. баъд видеоҳои тайёр дорем ки корам меомӯзонем. чӣ хеле ки худам кор карда истодагам, ҳозир аз Россия истода масалан Тоҷикистон косметика, шампун, собун ҳама чӣ равон мекунам. ба шумо ҳам ёд медиҳам, масалан тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон метавонедон равон кардан, тамоми шаҳрҳои Россия бемалол. касе мехоҳад марҳамат, занҳои азиз, дар комментария нависетон. касе мехоҳад кор кардан, бо ҳамсӯҳбат мешавем, корро пурратар мефаҳмонам, ҳамкорӣ мекунем, аз наздик шинос мешавем. дар группае ки ман ҳозир дар ватсапам дорам бисёр апа ва хоҳарои меҳрубон дорам, дар онҷо кор мекунем якдигар. қати барои аз шумо низ мехоҳам бо мо бош.